қисми чоруми баёни хоҷа сагпараст. озодбахт дар ин дам мегӯяд: эй дарвешон, чун хоҷа воқеаро то ба ин ҷо расонид, дар дили ман бисёр асар кард ва беихтиёр сиришк аз чашмонам бар рухсорам давид. хоҷа ҳам бетоқат шуда гиребони худро дарид ва сари худро бараҳна карда, захмҳои худро ба ман нишон дод. дар баданаш ҷои дурусте намонда буд ва дар сараш ҳам захме буд, ки бо вуҷуди ба ҳам омаданаш лимӯе дар вай меғунҷид. бинандагон аз даҳшати он ҳол чашмони худро пӯшониданд. баъд аз он ки аҳли маҷлис аз он ваҳшият оромиданд, хоҷа идома дод: чун бародарони нодон маро нимҷон дар он биёбон гузоштанд ва рафтанд, ин ҳайвони безабон чун ёрони меҳрубон бо захми фаровон бар сари мани нотавон навҳа ва фиғон мекард. ман аз бисёрии хуне, ки аз захмҳоям рафта буд, ғаш карда будам. куҷо ақл бовар мекунад, ки касе бо ин захм ҷон ба сар мебарад? он биёбони хунхор аз ҷумлаи диёри Фаранг буд ва шаҳре аз шаҳрҳои он мамлакат ба он макон наздик буд. он шаҳр калонтарин шаҳрҳои Фаранг буда, будкадаи бузурги фарангиён ҳам дар ин шаҳр буд. бинобар он подшоҳони мамлакат ҳама боҷгузор ва фармонбардори шоҳи он шаҳр буданд. подшоҳи он шаҳр духтаре дошт, дар камоли зебоӣ ва ҳусну ҷамол овозаи ӯ ба тамоми мамлакатҳо паҳн шуда буд. шоҳон ва шаҳриёрон мафтуни рӯи чун моҳ ва мӯи чун мушки сиёҳи ӯ гардида буданд. азбаски дар он диёр занон аз мардон намегурезанд, он духтар ҳар рӯз бо нозанинони семинбар дар сайр ва шикор мегашт. дар як доманаи он биёбон подшоҳ як боғе дошт. дар он рӯзҳо духтар бо рухсати падар ба азми сайру шикори 40 рӯза аз шаҳр берун баромада, дар он боғ истиқомат мекард. дар ҳамон рӯз он офтоби оламафрӯз бо доягонаш, канизакон ва дугонаҳои худ шикор мебарояд. иттифоқан он саромади нозанинон бо хеле аз парирӯён асп ронда бар сари ман мерасад. бо шунидани нолаи саг ба сари ман наздик мешаванд ва аҳволи маро мебинанд ва зуд аз асп поён шуда дар паҳлӯи ман менишинад. духтари раҳмдил зуд мефармояд, ки ҷарроҳии ҳамешагии рикобиаш пеш ояд. вақте ки ҷарроҳ пеш меояд, духтар мегӯяд, ки агар ин мазлумро аз ин ҳолат халос кунӣ ва дуруст табобат намоӣ, ман ба ту неъмат ва хилъат медиҳам ва меҳрубонии зиёд менамоям. ҳокими ҳозиқ ангушти қабул бар дида мегузорад ва баъд аз ин бо фармони он духтари олиҷаноб маро бо қолинча хобонида хизматворон ба боғ мебаранд. ин ҳайвони нотавон ва безабони парешон аз дунболи онҳо худро бар замин кашон кашон ба боғ мерасонад. дар он боғ ҷарроҳи фарангии доно ба муолиҷаи ман сар мекунад. пеш аз ҳама бадани маро аз хоку хун пок месозад ва захмҳоро духта марҳам мемолад. вай бинобар қоидаи фаранг ба гулӯи ман ба оҳистагӣ ба ҷои об гулоби ноб мерезад ва ба кори ман хеле сайъӣ ва ғайрат нишон медиҳад. ва ҳамарӯз он дури дурҷи сарварӣ
ва рашкфармои ҳуру парӣ ду-се бор ба болини мани бемор меояд ва ҷарроҳро ваъдаву воид намуда бо дасти худ ба ҳалқи ман шарбат мечаконд ва таассуф мехӯрад, ки оё кадом золим ин зулмро бар ин мазлуми бечора карда бошад, то ин ки баъд аз 10 рӯз мани сиёҳрӯз ба қуввати шарбатҳои мувофиқ аз сари нав зинда шудам, ба ҳуш омада дида кушодам. ба ҳар тараф нигоҳ карда дар атрофи худ ҷамъи парирӯёнеро дидам, ки дар ҳаққи онҳо шоир гуфта буд: ҳама хуршедталъату моҳрӯ, сарвқад нӯшлаб камонабрӯ, ҳама ороми ҷону қуввати рӯҳ, ҳама саршор аз шароби сабӯҳ. ва он хуршеди осмони заррапарварӣ сояи лутф бар сарам андохта ва ба болини мани ғамгин такя карда буд. ман оҳи дарднок аз миёни ҷон баркашидам ва хостам, ки ҳаракате кунам, аммо дар худ қувват ва тавоноие надидам. он меҳри сипеҳри дилбарӣ аз рӯи лутф ва заррапарварӣ ба ман ёру мададгор гардид ва аз чӣгунагии аҳволам пурсид ва дилдории бисёре намуда гуфт: ҳеҷ ғамгин машав ва шод бизӣ. агарчи кадом як золим ба ҳаққи ту чунин зулмро раво дошта бошад, бути бузург маро ба ҳимати ту боздошта, ту аз марг растӣ ва аз боло ҷастӣ. ба шумо чӣ гӯям? дар ҳамон ҳоли парешонӣ маҳви офтоби ҷамоли бокамоли он малики мулкӣ, ташнаву сариштаи хуш ва хирадам аз каф берун рафт. гӯё он нозанини адофаҳм низ он ҳолро пай бурд, зеро ки дилро ба дил раҳест дар ин гумбази сипеҳр, аз рӯи кина кинаву аз рӯи меҳр меҳр. баъд аз 20 рӯз бо кӯшиши он ҳакими ҳозиқ ҷароҳатҳои ман беҳтар мешуданд. он шоҳзоди шакарлаб ҳар шаб ҳамин ки мардум ба хоб мерафтанд, яккаву танҳо ба болини мани ҳазин меомад ва менишаст. арақу шароб ба ман медод, шафақату меҳрубонӣ ба ман беш аз пеш мекард. чун аз ин ҳодиса 1 моҳ гузашт, захмҳои ман ба куллӣ сиҳат шуданд ва шафқат намуд ва аз ҳамин хурсанд буд, ки бо ёрии ӯ сиҳат шудам. зеро дар сина хори муҳаббат дошт ва тухми ишқ дар заминаи дил мекошт. вақте ки ман аз беморӣ ва нотавонӣ растам, сару танро аз олоиш шустам ва либоси наверо, ки он дилором ба ман дода буд, пӯшидам. аз ин ҳодиса чандин рӯз нагузашта буд, ки шодии ҷамоли он нозанин ва аз кайфияти шаробу таом аз аввала ҳам фарбеҳтар шудам. ҳамин ки сарам аз нашъаи май саршор мешуд, ба гап даромада гоҳу густохона суханон ба миён меовардам ва ҳар дам ӯро ба василае машғул месохтам ва қимори ишқ мебохтам. менозаму метарсам аз он шӯхи дағалбоз, нақшест чӣ гӯям, бинишинад нанишинад. то он ки як шаб он нӯшлаб ниҳонӣ аз ағёр бо ман нишаста саргузаштамро пурсид. ман ҳам тамоми саргузашти худро бе каму кост баён кардам. он ҳама азобҳоеро, ки аз бародаронам дида будам, як ба як нақл намудам. он нозанин бар аҳволи мани хазин бисёр гирист. баъд аз он бо меҳрубонӣ ба ман нигарист ва гуфт: эй фалонӣ, агар аз дастам ояд, ман ҳамчунон кунам, ки онҳоро фаромӯш кунӣ.
гуфтам: фидои ту шавам, қурбонат гардам, ман ҳоли худро фаромӯш кардам. илоҳӣ сояи лутфат аз сарам кам нагардад. он чӣ мебоист гуфтам ва аз он гули хандон меҳрубонии аз ҳад зиёд чашм медоштам. то ҳангоми саҳар бо ҳам суҳбат кардем. баъд аз ин ҳар шаб монанди ҳамин бо он зебонигор ҳоле аз ағёр гирифтору бӯси канор будем. чун ба шаҳр рафтанд, бе рухсати падар маро ба қатори мулозимони хоси худ гузаронид ва ҳар рӯз арақу шароб бо мурғу кабоб ва таоме ба қадри кифоя муайян менамуд. ҳамин ки шаб мешуд, хизматгорҳо мехобиданд, он умри азиз ба сарвақти ман меомад ва то саҳар он рашки камар равшанибахши дидам мешуд. баъд аз чанд рӯз дояи ӯ низ аз сир бохабар шуда, бо ӯ рафоқат менамуд. баъд аз чанд гоҳ як шаб вай гуфт ки ман андеша мекунам ки асрори мо ба ҳама ошкор нагардад. ҳоло бояд илоҷе кунем ки аз шармандагӣ раҳоӣ ёфта бо ҳам бирасем. гуфтам: рост мегӯӣ, аммо чӣ илоҷ мекунем? бояд гурехт ва ин силсиларо бояд гусехт. гуфтам: чӣ тавр, бо чӣ роҳ? ӯ гуфт: ту бояд чанд рӯз аз хизмати мо дур шавӣ ва дар байни савдогарони мусулмон нишинӣ, то ки ёрон ва мутааллиқони ман туро фаромӯш кунанд. ман гоҳе дояро ба пеши ту мефиристонам, аз вай ба ту зару гавҳар дода мефиристонам. ҳар гоҳ донӣ ки аҳли аҷам аз роҳи дарё мусофират мекунанд, ту низ асбоби рафтан муҳайё кун ва маро хабардор соз, то ки пинҳонӣ аз мардум шабона аз ҳарам берун баромада худамро ба киштӣ расонам. алқисса сухан ба ҳамин қарор ёфт. рӯзи дигар он симинбар маро дар пеши назари паросторон аз хизмат ҷавоб дода, мушти заре инъом намуд. ман низ ба ҷудоӣ тан дода, бо дили пурҳасрат аз хизмати он валинеъмат ба зарур дур шудам. рафта аз корвонсарое ки савдогарони аҷам дар он буданд, ҳуҷрае гирифтам ва шабу рӯз бо гирьяву сӯз ба сар мебурдам ва дар фироқи лаъли лабаш хуни ҷигар мехӯрдам, то ин ки баъд аз муддате савдогарони бисёре аз мардуми аҷам, Туркистон ва Хуросон ва дигарҳо, ки дар фаранг буданд, ирода намуданд ки аз роҳи дарьё равонаи ватани худ гарданд. баъд аз он ки азмро ҷазм карданд, онҳо моли худро аз шаҳр ба Дарбанд, ки як фарсанг роҳ буд, бурданд ва баъд аз рухсатии шоҳи Бандар моли худро ба киштӣ бор кардан гирифтанд. баъзе аз ёрон маро таклифи рафтани вилоят карданд. ман аввал барои эҳтиёт ва дафъи тӯҳмат аз худ гуфтам ки ман ба кадом сармоя ин иродаро намоям. онҳо гуфтанд: то кай дар ин мулк хоҳӣ монд, биё ягон кор мешавад. гуфтам: хуб, ҳар гоҳ шумо чунин мехоҳед, ман ҳам меоям. чизе ки ман дорам як саг, як каниз ва як сандуқ аст. баъд аз ин барои ман ҳам дар киштӣ ҷой муайян карданд. баъд аз он ба шаҳр рафта сандуқи худро ба киштӣ кашонидам ва донистам ки киштӣ албатта фарду субҳ бодбон баланд хоҳад кард. аз рафиқон барои ба шаҳр рафтан рухсат талабидам ки бо баъзе ёрон видо карда канизи худро гирифта меорам ва агар то вақти саҳар бошад ҳам худро ба киштӣ мерасонам. аз он ҷо ба шаҳр рафта ба дари хонаи доя омадам ва гуфтам: эй модари меҳрубон, ба рухсати ту азми ватан дорам. умедворам ки як бори дигар
бо ёрии ту ба побуси малика бирасам. фарду субҳ киштӣ равона мешавад. чӣ шавад ки ҳамин шаб орзуи маро барорӣ. ҳамин гуна зориву таваллои бисёре кардам, то ки дилашро ба раҳм овардам. ӯ гуфт: эй аҷамӣ, дар шаб ба фалон маҳад, ки дар қарибии ҳарам аст, мунтазир бош. ман ҳамин дам ба ҳарам рафта арз мекунам, то шояд толеат ёрӣ ва бахтат мададгорӣ кунад. ҳамин ки шаб даромад, бо ҳамон маҳал ки гуфта буд рафтам ва мунтазираш нишастам. чун доя ба малика арз мекунад, малика розӣ намешавад, ки маро ба хизмат роҳ диҳад ва дояро нигоҳ медорад. ҳамин ки посе аз шаб мегузарад, канизонро рухсати хоб медиҳад. баъд аз он дояро ба коре машғул сохта, аз ҳарам бо сандуқчаи ҷавоҳир ва либосашро табдил дода берун меояд. нимашабӣ буд, ки он моҳи тамом бо либоси канизонаи кӯҳна пайдо шуд. сандуқчаро ба ман дод ва ба роҳ даромад. то ба канори дарьё дар ҳеҷ ҷое наистодем ва ба лаби дарьё расида, заврақро киро карда ба киштӣ рафта даромадем. ин саги вафодор, ки дар киштӣ буд, бо дидани ман бар гарданам гирд омада ва ором гирифт. чун рӯз равшан шуд, нохудоёни киштӣ лангар канданд ва бодбон баланд сохта киштиро ба роҳ андохтанд. ҳамагӣ хуррам ва хушдил ба суҳбат нишаста будем. киштӣ монанди бод ба рӯи об равона шуд. то чоштгоҳ киштӣ ба хубӣ равона буд. ба ногоҳ аз тарафи бандар садои тири тӯб баланд шуд. нохудо киштиро лангар андохт. ҳамагӣ дар изтироб афтоданд, ки оё чӣ воқеа рӯй дода бошад ва ин золим, яъне шоҳи бандар, ба чӣ хаёл афтода бошад. дар он байн якчанд савдогарони канизони қобил ва мақбул доштанд ва аз шоҳи бандар метарсиданд, ки мабодо талабгор шавад. эҳтиётан онҳоро ба сандуқҳо пинҳон карданд. ман низ аз ин тасодуф хурсанд шуда, он кироми гавҳарро ба сандуқ андохтам. дар ҳамин дам аз канори дарьё як заврақ расида омад ва шоҳи бандар бо як фавҷ мулозимонаш ба киштӣ баромаданд. шаҳриёро, сабаби омадани онҳо ин буд, ки чун рӯз равшан мешавад, ба подшоҳ хабар медиҳанд, ки малика нопайдост. шоҳ аз рӯи хирад ва ҳушмандӣ ба пинҳон доштани он воқеа фармон медиҳад ва ба ҳамаи роҳдорон, сарҳадчиён ва маъмурон қаторхат мефиристонад, ки дар ҳама қаламрав ҳар тоҷир ва мусофире, ки канизе дошта бошад, ба назари мо расонанд ва бе рухсати мо аз мамлакат набароянд. зеро ки барои саркор чанд канизи қабил ва мақбул зарур аст. кадомаш ки ба мо маъқул шавад, пулашро дода мегирем, вагарна ба соҳибаш боз мегардонем. вақте ки ин фармон ба шоҳи бандар мерасад, аз бими бадгӯии душманон дарҳол шилик карда ба заврақ менишинад ва бар сари савдогарон меояд. шоҳи бандар ба киштӣ даромад ва ба болои сандуқи як марди кали номаълуме, ки канизи худро дар он сандуқ пинҳон карда буд, нишаст. вақте ки шоҳи бандар муддаояшро гуфт, савдогарон якчанд канизе, ки дар хизмат доштанд, ба ӯ нишон доданд. мулозимон бо фармони шоҳи бандар онҳоро ба заврақ бурданд. дар ин дам марди кал дар рӯ ба рӯи шоҳи бандар истода буд. шоҳи бандар аз рӯи шӯхӣ ба ӯ гуфт: хоҷа, канизи ту куҷост? мардаки буздил гуфт, ки соҳиб, ба сари азизи шумо қасам, ки ман дар ҳамин сандуқ пинҳон кардаам.
балки аксари ёрон канизони худро дар сандуқҳояшон пинҳон карданд. Шоҳи бандар инро шунида, сандуқҳоро ковид ва ҳамаи канизонро ёфта бароварда ба заврақ шинонид. баъд барои тарҷимон ва хароҷотҳои омадурафт аз савдогарон 200 туман ҷамъ карда гирифта, тасаллӣ дод, ки имшаб канизонро ба назари подшоҳ мерасонам. кадомаш ки хуш ояд, қиматашро фиристода ва киштиро ба рафтан рухсат хоҳем дод. ва зуд ба заврақ нишаста рафт. савдогарон ҳама озурдахотир ва парешон сар ба гиребони ғам фурӯ бурданд ва хаёлҳои дуру дароз мекарданд. аз ҳама бештар мани хароб бо дили кабоб ва дидаи пурроб ба сад изтироб мунтазири сиёсат ва азоб будам. бадтар аз ҳама он ки ҳоли худро ба касе гуфта наметавонистам ва худро маломат мекардам, ки чаро ин фитнаро сохтӣ, ҷон ба абас дарбохтӣ ва худро дар маҳлака андохтӣ. аҷаб оташе афрӯхтӣ ва худро дар ин миён сӯхтӣ. ва дар тамоми он рӯз ба гирья ва сӯз будам.